Бародарои азиз, оё барои бор равон кардан ба Тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Рӯйбеш бе ягон монеа, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг зад. Хоб, бародарое ки Toyota Camry пурсидагӣ буден, хоҳем як Toyota Camry, Camry дуайне ки бачаҳо тонировка кардагиай мошин, чётко чай мошин да. Хоб, боз як салонша мегирем, бинен салонша. Хоб, хоб, ина салона бинен, коробка автоматай, ҳама ҷош кор мекунад, қоидавия. Хоб, ина агар қафо бинем, бародарон, задний камераш кор мекунад. Хоб, ина агар барам бинем, бародарон, объёми мотори ҳамё чанд ака? Газ, бензин? Америка. Американка на. Хоб, уҷатош қали тонировка яксола. Хоб, чанд сом ҳам ҷой мешиданишата? 108. Хоб, номерои телефон тавзур ака? 900 971 73 73 87. Хеле масъалаи задагӣ, пӯсидагиш? Ҳамаш 100% дар ширкатай. Ҳам мегири, кор мекунӣ, ягон кор намекунӣ. Хоб, майли ака. Хоб, ина бародаро, як хэтчбеки тонировка кардагӣ ёфтем. Состояние сол шай, солаш 96-м. Ози ҳама ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирем, бачаҳо, худтон бинен, чор баллон нав, ҳамаш қоидавия. Хоб, ина гаи барам бинен. Хоб, ина моторш бинен, мотораш як шаш ая. Хоб, ина бародаро, 258 ҳазор пробег дора. Ин як салон шабинен, мошинча чётко. Ҳуҷҷатош қай тонировка чанд хайта? Барои суру гуфти абан. Хоб, чанд сомай ба ҳам ҷой мешияд? 38. Номерои телефон таву монем ака? 188 188 16 16 21 21 19. 19. Хоб, бародаро, ман номеро мешавад бугум. 187 39 39 07 39. 07 39. Хоб, бародаро, ман номеро кама мемонам, занг мезанем. Хай, бо қати худашам суҳбат мешавем, барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Бародарое ки бисёр BMW тройка пурсидагӣ буден, хоб, як таёфтагием, солаш 2010 май, тонировка кардагӣ. Номерошам навай, бачаҳо, як салоншам мегирам, ҳама ҷоша бинем. Хоб, ина бача, 160 000 пробег дора. Коробкаш автомат, задний камера задагӣ. Хоб, ҳамин бародаро, камтар коробкашам автомата, ям механик. Хоб, ина агар хафоам бине, задний камераш кор мекунад, тонировка кардагиай. Ҳуҷҷатҳош ҳафти чанд хайна ака? Ҳуҷҷатҳош 7 моҳи дига бирачка. 7 моҳи дига, а? Хоб, нарх Мошин задагӣ нест. 50 та вагон як даст эми. Як даст гашта. Хоб. Номери мошиноша дами бачаҳо Мансур эми. Душанбе мошин шада гашта. Краскаш Даудиской уха? О, бача задагӣ нест, мошина би хумамча. Ранги аспай ба. Номери телефон табу акамоно? На номеру задагиам снимать шуд. 936 29 29. Бо бародаро занг мезанем. Хай бо акам барои шумо запаскашам маълумот мета. Запаскашам ҳамин ранги ҳам балонош. Балонош. Хай хитон бо пурратар мефаҳмем бачаҳо. Қапошавӣ кунам на тамошо қафоша. Қафоша? Хай о куян. Моторшам ина би курам моторшам би. Ина брачка қафош. Ина запаскаш. Ин мошин свежая ба худ. О, куяк моторша. О, я. Мотор 2 2.9 автомат коробка ягон айб надора братан. Ай мешини ҳай мекунӣ. Ин мошин ай хидм буд, хай яки дар кор шуда. Хоб, майли ака, ман номеро тамоми монум занг мезанам, хай қатишон ҳам суҳбат мешавем. Майли ака. Хоб, бародарое ки Мерседесҳои сечка простой шапурсидагӣ биден, ҳои мактаб солш 94-ум, коробкаш автомат. Хоб, боз як салон шам мегирам бинем бародаро. Коробка автомат, салон кожный. Хоб, мотор шака бигирем. Боз як баршак мотор шам мегирам бинем. Мотору чанд ай? Ду. Бензин ай? Газ евро 4 бензин. Газ евро 4 бензин. Хеле бад расходаш ҳам. Расходаш 80 та 10. Газ қатиён. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагиш надора. Надора. Ҳуҷҷатҳош чанд қайна ака? Ҳуҷҷатҳош 10 моҳ дига. Хоб, 10 моҳ дига бародаро ҳуҷҷат дора. Хоб, нархша чанд та мегам ҷой мешавад? 27000 бо хай муомила мекунем. 27000 бо савдо мешавад, ха? Номери телефон табу? 901 901 88 88 87 87 10 10. Бо бародаро ман номери акамаи моҳам занг мезанем. Ай бо хати худаш ҳам суҳбат мешин, бо савдо мешавад. Бачаҳое ки Опелои Зефира пурсидагӣ биден, хоб як гирифтагием тонировка кардагиай, солаш 2003-м. Оз ҳам аҷои мошина хушу ба навор мегирам, бачаҳо бинем бухтон. Мотору чанд ака? Ду ду ая. Айна бухтод як камтар маълумот мете, соз меяд. Номерош транзит ака? Дора гирифтагиш, я. Боз як салон шам. Мотор дура? Ду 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 ду. Хоб, ина бародаро агар хафо ҳам бинен, 6 ҷои нишаст дорад. Ина бинехтон дута, сета. 6 ҷои нишаст. Хоб. Не, худ 214 000 пробег дорад. Ака, ҳуҷҷатҳош қай, тонировкаш чанд қай? То январ, а? Хоб. Нархша чанд ҳафти? 50000. Хоб, бародар, нарх 50000. Номери акама мемонам, занг мезанем, хай барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номери телефон табу ака? 907 12 72 12. Майли ака. Хоб, ина бача як Opel Zafira дига. Иш солш 2000. Ина боксон агар пеш бинем бародаро, як салон шам мегирам. Салон шам бинем. Салон хафо бинем, ама қоида бия. Газ бензин кам? Ҳам газа ҳам бензин. Мотора ҳамин чанд? Як гашт. Як гашт. Ҳуҷҷатҳо чанд хайнам? Як сол дора. Як сол дора. Чанд там ҷой мешидагиш? 40 мега 38 та хеле намедонам. Сал бу мешава. Хоб бардор номеро якам мемонам занг бизанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Номеро телефон табгу ака. 907 907 50 50 12 26. 12 26. Ҳамин шаҳре охам мошин? Эй, неки запуси ҳамро тамом кардем. Бо бачаҳое ки Chevrolet Optra пурсидагӣ буден, хуб як Chevrolet солш 2007 мошинои Сабоҳ такси 44 44 фурӯшияи бародаро. Хоб боз як салоншам мегирам, бинед салоншам. Хоб як салоншам бинед. Хоб бародаро ҳуҷҷатҳош ҳамаш яксола ҳай, нархаш 40,000. О номеро якам мемонам занг мезанем, хай о барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Номеро телефон табгу акам монам. Ҳастаем. Хоб номеро шумо мемонам занг мезанем. 287 15 90 95.